салому дуруд ба мухлисони беҳтарин дастаи таърихи футбол барселона. Шаби гузашта барселона дар майдони худ камно бо дастаи атлетико мадрид бозӣ дошт. Дар видеои дирӯза чуноне ки худатон медонед ман қайд карда будам ки Симеоне ҳоли ягон бор дар камно барселонаро мағлуб карда натавонистааст ва имрӯз шумори ғалабаҳои Симеоне дар камно мисли сайри зеҳнии Зидан боқӣ монд. Пеш аз бозӣ Симеоне бо рӯзноманигорон хеле патпату воимаи зиёд карда буд ва ҳатто Хавиро таҳдид кард ки аз 8 ҳамлагар сегунаи беҳтаринашро интихоб намояд ва ман ба ӯ нишон медиҳам ки футболи ман чӣ гуна аст. Футболи Симеонеро ҳамсинфи бобояш ки дар барселона ҳоло бозӣ мекунад титу пора кард ва на танҳо футболашро балки худашро ҳам рӯҳан титу пора карданд. Имрӯз мо дар бораи бозӣ бо Атлетик пурра гап мезанем. Дӯстон, футболи дастаи баъди бозгашт дар ҷӯшу хуруш аст ва аллакай моро пагоҳ тоб рақобатҳои интизор аст. Дар Англия бозиҳои худро Эвертон, Вест Хэм ва Манчестер Юнайтед мегузаронанд. Дар Кубки Италия бошад Жозе Маурино бо собиқ дастаи худ Интер барои рохат гирифтан ба полуфинал рақобат мебандад. Тамошои ин ва дигар бозиҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди БАРСЕЛОНА. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳайати асосии дастаро Хави чунин интихоб намуд. Дарвозабон Тер Штеген, муҳофизатгарон Дани, Алвес, Рональд Араухо, Жерар Пике, Жорди Алба, ним муҳофизатгарон Френки де Йонг, Серхио Бускетс, Педри, ҳуҷумкунандагон Адама Троуре, Ферран Торрес, Гави. Аз оғози бозӣ бартарияти Барса мушоҳида мешуд, вале дар дақиқаи 8-ум бозӣ аллакай ҳамлаи нахустини Атлетико бо гол анҷомид. Луис Суарес аз фурсати муносиб истифода бурда ба ҳуҷум гузашт ва тӯбро ба Караско равон карду ва исои бозиро кушод. 2 дақиқа баъд аз ин футболбозони Барса дар канори рости ҳуҷум ба рақиб фишор оварда соҳиби тӯб гаштанд ва Дани Алвес ба Жорди Алба ҳаво доду Алба бо як маҳорати олӣ ҳисобро баробар кард. Дар дақиқаи 21 дар канори хати ҳамла Адама Троуре тӯбро соҳиб шуда ба ҳуҷум гузашт ва аз он ҷо ба ҷаримагоҳ тӯбро ҳаво дод. Гави миёни футболбозон аз ҳама баландтар парида исои бозиро 2-1 ба фоидаи Каталониё кард. Дар дақиқаи 43 Дани Алвес зарбаи ҷаримавӣ иҷро намуд ва дар ҷаримагоҳи рақиб Пике бо сар зарба зад ва он ба устуни дарвоза бархӯрда ба Ферран Торрес баргашт. Торрес тӯбро ба Араухо дод ва Роналд ҳисоби бозиро 3-1 ба фоидаи Барселона кард ва бо ҳамин қисми аввали бозӣ ба анҷом расид. Симеоне ки услуби бозиаш фақат дар назди дарвоза автобус гузоштан буд, дар қисми аввал аллакай автобусашро бо ронандаву мусофиронаш Хави бо шогирдонаш ба металлолом спориданд. Партофти головари Дани Алвес ба Жорди Алба аллакай 100-умин партофти головари ӯ дар Барселона гардид. Акнун баъди омадани Адама Троуре рақибони Барселона автобус як тараф, танкаву БТР гузоранд ки фоида надорад. Чуноне ки ман қайд кардам, барои ғалаба овардан бояд аз камтарин фурсати гол задан истифода кунанд. Акнун худатон натиҷаро бубинед. 3 зарбаи мустақим ҷониби дарвозаи Атлетико бо 3 гол хотима ёфт. Футболбозони Барса чунон фишор оварданд ба Атлетико ки ҳатто онҳо маҷбур шуданд ки тӯбро таваккалӣ берун аз ҷаримагоҳ намоянд. Ҳамаги 4 дақиқа баъди оғози қисми дуюм футболбозони Барселона аз аут шурӯъ намуда тӯбро бо пасҳои зиёд то ҷаримагоҳи Атлетико бурданд ва аз он ҷо партоф карданд ки 2 футболбоз тӯбро сар доданд ва Дани Алвес соҳиби тӯб гашта бо зарбаи дақиқаш исои бозиро 4-1 ба фоидаи Каталониё намуд. 10 дақиқа баъди голи Барселона футболбози Атлетико аз зарбаи кунҷӣ ба Хименес ҳаво дод ва ӯ бо сар тӯбро ба канори дарвозаи Тер Штеген равон кард ки аз он ҷо Суарес бо зарбаи сар исои бозиро 4-2 кард. Дар дақиқаи 68 Дани Алвес бар зидди Караско хеле дағалона бозӣ кард ва баъди дидани вар довар бо корти сурх Алвесро ҷазо дод. Бо вуҷуди ин Атлетико дигар ба задани гол муяссар нагардид ва бо ҳамин қисми дуюм низ ба анҷом расид ва Каталониё 2 имтиёз аз Атлетико зиёдтар касб намуда зинаи 4-уми Ла Лигаро соҳиб шуданд. Дар 6 дақиқае ки Троуре дар Барселона бозӣ кард, аз 4-сола карьераи Дембеле зиёдтар фоида овард. Хермосо аз паси Троуре кучук ворӣ медавид. Симеоне пеш аз бозӣ воимааш дар осмон буд, аммо натиҷаи бозӣ фақат барои ӯ бас аст. Хатти дифои дастаи ӯро ҳамлагарон не муҳофизатгарон торумор карданд. Муҳисафеди 38-солаи мо Дани Алвес бо тиё хатти дифои Симеонеро калтакшаб намуда дар ин бозӣ хет-трик намуд. 1 гол, 1 партофти головар ва 1 корти сурх. 1-2 хабари муҳим барои Симеоне бе автобус гуфтанӣ дорам.
атлетикои Симеонеро ягон даста аз Барселона дида зиёдтар мағлуб накардааст. Барса Симеонеро 16 маротиба шикаст додааст. бори охир атлетико дар бозии Ла Лига 10 сол пеш 4 гол ба дарвозаи худ сар додааст. 16 декабри соли 2012 бо ҳисоби 4-1 атлетикоро кадом даста мағлуб кард? Бале, бозам Барселона. аз соли 2015 то ин дам атлетико ягон маротиба 3 гол дар қисми аввал сар надода буд. як ананаи дигар дар Камну 10 сол аст ки вуҷуд дорад. дар ҳар як мавсим агар Барселона дар Камну атлетикоро мағлуб созад, дар охири мавсим қаҳрамони Ла Лига мегардад. агар мағлуб карда натавонад, қаҳрамон намешавад. ба фикри шумо дӯстон, агар ҳамин гуна бозиро Барселона давом додан гирад, оё мо ҳамин мавсим қаҳрамони Ла Лига шуда метавонем ё ин ки не? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали БАРСЕЛОНАро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бачаҳо, чап дар паноҳи Аллоҳ.